ҳуҷҷатҳои шумо ба анҷом расид. Ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. Аз шумо хоҳиш мавзӯъро то охир хуб гӯш кунед. Баъдан оиди ин мавзӯъ фикрҳоятонро дар комментария нависед. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. дар ривояте меояд, ки як имоме буд, ӯ доимо намозҳояшро дар вақташ чунон зебо мехонд, ки ҳатто вақте ба намоз мегӯяд такбир, дигар ҳама кору зиндагии дунёро паси сар мекард ва ҳар доим барои кӯмаки ниёзмандон низ машғул буд. ҷамоат низ ин имомро ҳурмату эҳтиром карда дӯсташ медоштанд ва аз паси ӯ намоз мехонданд. имом рӯзе аз рӯзҳо бо ҷамоат дар масҷид пас аз хатми суннати намози пешин ба фарз шурӯъ кард. худро хеле хуб ҳис мекард ва баъди адои фарзи намози пешин ба рӯз салом дод ва нигоҳ кард, ки як мардеро дид, ки ношинос буд. марди қад баланду риш сафед. ба чап салом дода зуд ба рост нигоҳ кард, ки ин мард нест. дар охири намози 2 ракъат суннати пешин низ боз ҳамин аҳвол такрор шуд. имом аз ин ҳолат сахт дар ҳаяҷон афтода, баъд аз анҷоми намоз ба ҳамон мард гуфт: амак, шумо кӣ ҳастед? ба рост салом диҳам метобед, аммо ба чап салом дода ба рост нигоҳ кунам, боз нестед. кӣ ҳастед? гуфта пурсидааст аз ҳамон пиронсол. ин мард гуфт: агар кӣ будани манро донистан хоҳӣ, ҷамоатро ҳамроҳат гирифта аз кӯчаи торики шаҳр гузар кун. ӯ кӯчае ҳаст, ки тарснок аст. вақте аз ин кӯча гузаштӣ, як дарвозае мебарояд, ки дар он ҷо чунин нависта шудааст, яъне дар ҳамон дарвоза: ла илаҳаиллаллоҳ муҳаммад расулуллоҳ. дарро боз карда ба дохил шав, баъдан мефаҳмӣ кӣ будани манро. имом зуд ба ҷамоат нигоҳ карда воқеаро гуфт ва пурсидааст: бо ман меравед? кӯчае ки гуфта будам. ҷамоат розӣ шуданд ва онҳо аз ҳамон кӯчаи гуфтаи марди пиронсол гузаштанд. тарснок буд, торик буд. ҳамин вақт имом бинад, ки ягон касе, ки ҳамроҳаш омада буд, нест, ҳама рафтагӣ. баъдан ин имом ба ҳамон дарвозаи гуфта расид. аз зебогии ин дарвоза имом чашмонашро пӯшида наметавонист, чунон зебое буд, ки як ҳодисот. дар дарвоза чунин нависта будааст: ла илаҳаиллаллоҳ муҳаммад расулуллоҳ. дохил шуда бинад, ки ҳамон мард истодааст. омад ва гуфт: акнун шумо гӯед, кӣ ҳастед? чаро манро ин ҷо овардед? ман гуфтаҳои шуморо кардам, аз кӯчаи торики тарснок гузаштам, аммо ҳамроҳонам манро танҳо гузошта рафтанд. ин мард табассумкунон гуфт: ман Азроил ҳастам. ҳамон вақт дар ҳангоми ту ба роз салом додӣ, ҷони туро чунон гирифтам, ки гӯё як мӯеро аз хамир ҷудо кардагӣ барӣ. баъдан кӯчаи торику тарснок ин ҳамон қабри ту ҳаст ва онҳое, ки бо ту аз кӯчаи торик гузаштанд, онҳо шахсоне буданд, ки туро болои тобут оварданд. ва ин дарвозае, ки ту мебинӣ, бо сабаби зебо хондани намозу тоату ибодатҳоят, амалҳои кардаат, ту ба ҷаннат хушомадӣ. дӯстони азиз, мавзӯъ аз ин навор ин аст, ки ҳамеша дар кадом ҳолате ҳам набошем ва дар итоати ибодати Парвардигор сидқан бошем ва ҷаннат низ насиби мо гардад.